салому алайкум ва раҳматуллоҳ бародарои азиз, хуш омадед ба канали мо. Дар навори имрӯза бародаро ҳамаш мошинои боркашанд. Аз шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон баҳри шумо омода кардагем. Нави кӯҳна, қимати арзон, лӯбои намудаш ҳаст бародаро. ҳатман видеонаворро то охир тамошо кунед. барои дастгирии канали мо аз шумо хоҳиш ядона лайки беплаб биҷиқе. дар канали мо меҳмон бошед, подписатсия кунед. Аз шумо чизе маъқулад дар комментария бинависед. Иншоалло мо имта кӯшиш менем баҳри шумо ҳар бегаҳ видеои фасон пешкаш кунем. ва шумо чизе фурӯшӣ дошта бошед, рақамҳои ватсапи ман дар рӯи экран бигиред, равон кунед. Иншоалло пешкаши харидорро мекунем. Худо нигаҳбон ту бародарои азиз. курси имрӯза дар рӯи экран. видеоро то охир тамошо кунед. Самосвал Газель 53 соли баромадаш бародаро 1989 сола қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ. Дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. Газ бензина 6 баллони нав дорад гуфтагия бародаро. нархша 45000 сомонӣ мега. бо гуфтааст ки савдо карда мешавад ай 45000 сомонӣ. ина бародаро хитом бинед мошина. касони харидор бошед ё нашуд ами мошин фаҳмидан мехоҳед, марҳамат бародарои азиз, рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. грузовик КамАЗ соли баромадаш 1989 сола қарор дорад дар шаҳри Душанбе. 10 тона ай бародаро. ҳамаш 100% ай. ягон камбудӣ мега 8 баллони нав дорад. хитоӣ ай баллонош. пеш ҳамаш ина бародаро дар рӯи экран нависаги. нархша 100000 сомонӣ гуфтаисаст. бо гуфтагие ки савдо карда мешавад ай 100000 сомонӣ. касони харидор бошед бародарои азиз, марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. грузовой Фонтон соли баромадаш бародаро 2005 сола. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. мотор дизелни ай. мотораш мотори мусои бародаро. ранги самолёт меравад мега. эна бародаро худаш гуфтагия соҳиби ами грузовой қарор дорад дар шаҳри Истарафшан. нарша бародаро 30000 сомонӣ гуфтаисаст. бо гуфтагия ки савдо карда мешавад ай 30000 сомонӣ бо савдо карда мешавад. касони харидор бошед бародари азиз, ина ҳуҷҷатош. касони харидор бошед, марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. грузовик F300 3000 бародаро бахшиш 3000 соли баромадаш 2011 сола ай. дар ҳолати корӣ қарор дорад. ҳуҷҷат 1 сола. баллонош 90% бародаро. моторш 336 12 скорса ай. моста ина бародаро 12 скорса ай. қарор дорад дар шаҳри Кулуб. нархшам соз ай 206000 сомониш гуфтаисаст. бо савдо карда мешавад ай 206000 сомонӣ. касони харидор бошед, марҳамат бародарои азиз, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед. марҳамат. грузовик Хондай Портер соли баромадаш 2002 сола қарор дорад дар шаҳри Душанбе. кабутай бародаро. ҳамаш состояниш мега соз ай. бо савдо мешавад. нархша 40000 сомонӣ гуфтаисаст. бо гуфтагия худаш ки савдо карда мешавад. ина бародаро Портера хитом бинед. состояниш хай нормали ай. на кӯҳнай на нави нав. касони харидор бошед ай 40000 сомонӣ бо савдо карда мешавад. марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. Самосвал соли баромадаш 2011 сол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. мотор 371, коробка 12 скорса ай бародаро. нархаш 250000 сомониш мега. бо гуфтагие ки савдо карда мешавад ай 250000 сомонӣ. состояниш соз ай мега. дар ҳолати хуб қарор дорад. касони харидор бошед ё нашуд ами самосвал фаҳмидан мехоҳед бародаро, марҳамат рақамҳош дар рӯи экрани шумо. самосвал МАЗ соли баромадаш бародаро 1990 сола ай. аккумулятор мурдагия мега. худаш нахадуай. аккумулятораш ҷазир шидагия бародаро. худаш нахадуай мега. қарор дорад дар шаҳри Исфара. нархшам 30000 сомонӣ мега. хай состояниш ина бародаро хитом бинед. барои ам боркашӣ ягон чиза ғӯза пӯза ва ҳамин чизо мешавад. касони харидор бошед ай 30000 сомонӣ бо савдо карда мешавад. марҳамат бародарои азиз, рақамош дар рӯи экрани шумо. грузовой Газель соли баромадаш 2007 сола ай. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Газель дар ҳолати хуби корӣ қарор дорад мега. соҳибаш гуфтагия кор мекуна соз ай. краскои ами инҷош камакаки паридагиана хай состояниш мега нормали ай. кор мекуна. нархша 35000 сомонӣ гуфтаисаст. бо савдо карда мешавад ай 35000 сомонӣ. касони харидор бошед, марҳамат бародарои азиз, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед.
грузовик Дулан соли баромадаш 2012 сол аст. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. Мотораш 336, коробка 12. Қарор дорад дар ноҳияи Ёвон. Нархша бародаро 145,000 сомонӣ гуфта истааст. Бо гуфтагие ки савдо карда мешавад. Состояниш созай мега дар ҳолати хуб аст. Ягон камбудӣ надорад. касоне харидор бошед, марҳамат бародарои азиз, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед. ина бародаро дута комбайни фурӯшӣ барои гандамдравӣ ва ҳамин чизо ришқадравӣ, гандамдравӣ намедонам барои ҳамтариё ба фикрам. Ин хитон бинед, касоне ки мақсад медоне ҳамин чиза, ина хитон бинед. Нав айрасия овардагия нахадуай мега ду намуда ина. Қарор дорад дар ноҳияи Ёвон. Нархша 192,000 сомонӣ ба фикрам ҳардиша мега. ҳардиша 192,000 сомонӣ мега. касоне харидор бошед нашуд ҳамин комбайно фаҳмидан мехоҳед, марҳамат бародаро, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед. грузовик Хово соли баромадаш 2008 сол. Қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Срочно бо савдо мешавад мега Хово. Пусидагӣ, задагӣ надорад. Мотор проблема надорад. айҷош заводид мешавад. ина бародаро ҳамаша гуфтагие ки ягон айб надорад. нархша 116,000 сомонӣ гуфта истааст. бо савдо карда мешавад. касоне харидор бошед бародарои азиз, марҳамат, рақамош дар рӯи экрани шумо. Самосвал Зил соли баромадаш 1986 сол аст. Зил мотор Урал аст. ҳамаш соз аст. сӯзишвориш газ, бензин аст бародаро. қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд бародаро бахшиш. состояниш миёна аст. нархша 35,000 сомонӣ гуфта истааст. бо гуфтагие ки савдо карда мешавад ай 35,000 сомонӣ. касоне харидор бошед ё нашуд ҳамин Зил фаҳмидан мехоҳед, марҳамат бародаро, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед. грузовой DAF 105460 соли баромадаш бародаро 2008 сол аст. вагони ай нав овардаги ай. коробка механик. ина бародаро коробкаш механик, ҳамаш 100%. қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нархша 380,000 сомонӣ гуфта истааст. балонош наванд 380,000 сомониш мега. бо савдо карда мешавад. касоне харидор бошед бародарои азиз, марҳамат, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед. грузовик Mercedes Benz Actros 1860 соли баромадаш 2008 сол бародаро. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад гуфтагӣ ай. дар ҳолати корӣ ай бародаро. нархша навай. нархша 500,000 сомонӣ мега. и 500,000 сомониши значи нави хуб ай бародаро. 500,000 сомониш мега. бо савдо карда мешавад. яъне гулак ҳайҷ дорад. касоне харидор бошед, марҳамат, рақамош қатъи занг занед. Самосвал КамАЗ соли баромадаш 1989 сол аст. КамАЗ дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. присеб самосвал. нархша 140,000 сомонӣ мега. бо гуфтагие ки савдо карда мешавад. мақсад состояниш миёна ҳай бародаро. ина хитон бинед, присебиш қатишай 140,000 сомонӣ. присебиш қатишай. касоне харидор бошед, марҳамат бародарои азиз, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед. грузовик соли баромадаш 2008 сол аст. қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. будай замон дар Европа қарор дорад бародаро. харидори аниқ бошад, давоми 25-30 рӯзда оварда медиҳем. балонош 90% ҳам бародаро. нархша 365,000 сомонӣ гуфта истааст. бо савдо карда мешавад. касоне харидор бошед ё заказ кардан мехоҳед, марҳамат, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед. грузовик Daewoo Labo соли баромадаш 2010 сол. қарор дорад дар ноҳияи Конибодон бародаро. нархша 55,000 сомонӣ мега. бо савдо карда мешавад. ҳамаи вопрос мега бародаро, через телефон занг бизанед, чизед маълумот дар корт вай, ман худам мега через телефон мерасонам. нархша 55,000 сомонӣ гуфта истааст. бо савдо карда мешавад. касоне харидоре, марҳамат, занг занед. грузовик Hyundai Porter соли баромадаш 2006 сол. нормалния мега бародаро грузовик. қарор дорад дар ноҳияи Конибодон. нархша 63,000 сомонӣ гуфта истааст. бо гуфтагие ки савдо карда мешавад. ай 63,000 сомонӣ. касоне харидор бошед ё нашуд ҳами Портер фаҳмидан мехоҳед бародарои азиз, марҳамат, рақамҳош дар рӯи экрани шумо 3434 қатъи занг занед. бештар маълумотро аз соҳиби бош дастрас кунед. марҳамат.
грузовой моторол электрический бародаро светияй қарор дорад дар соли баромадаш 2018 солай қарор дорад дар шаҳри Исфара. ҳамаш састаяниш мега созай. касоне ки мақсад харидори аниқ боша мега занг бизанад, ина ҳамаи чизаш созай. нарша 19900 сомонӣ гуфта истааст, бо савдо карда мешавад. касоне харидор бошед, марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед.